Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракот, дӯстон, азизон ва бинандагони шабакаи Фейсбук ва Ютуб. Умедворам, ки ҳамакаса хуб ва сиҳату сарбаланд бошед. Ва ман якчанд нуқтаеро гуфтанӣ ҳастам оиди заминфурӯшҳои Тоҷикистон ва долияи Пешво. Ва мо мегардем ба соли 1991, вақте ки Ҷумҳурии Тоҷикистон 9 сентябри истиқлолияти худро ба даст овард. Ва соли 1992 Эмомалӣ Раҳмон чӣ кор кард? Омад ба курсии раиси ҷумҳур, яъне раиси Шӯрои Тоҷикистон шуд. Ва баъд аз соли 1994 он нафар чӣ кор кард? Раиси Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне президент интихоб шуд. Ва ман худи банда аз ноҳияи Панҷ ҳастам, Бадалов Шобуддин. Ва ман хуб ёд дорам, ки соли 1992 моҳи декабр мо вақте ки фронти халқӣ, ҳамин фронте ки аз Сангак Сафаров ва Эмомалӣ Раҳмон буд, ҳамин нафарҳо чӣ кор карданд? Ҳуҷум карданд ба ноҳияҳои Панҷ. Ва худи банда аз ҳамон ноҳия ҳастам. Ва моҳи декабри соли 1992 мардум фирор карданд ба сарҳади Афғонистон ва сарҳади Тоҷикистонро мехостанд убур кунанд ва чӣ кор кунанд? Бигзаранд, бираванд ба Афғонистон. Ва мардум, тамоми мардуми ноҳия гузаштанд ба сарҳади байни Афғонистон ва Тоҷикистон. Ва дар минтақаи ҳамон як нейтральный зона мегӯянд, мардум дар ҳамон ҷо чӣ кор карданд? Паноҳ бурданд якчанд рӯз. Ва фронти халқӣ омад дар ноҳияи Панҷ ва чандин нафарро пайдо кард ва куштанд, қатл карданд ва бирафтанд. Ва ягон ҷоро оташ назаданд ва ягон хона, корхона аз кор, аз ягон фаъолият намонд. Ва баъди 27-уми, хато накунам, 27-уми декабри соли 1990 мардум чӣ кор карданд? Баргаштанд, ё 27-ум, ё 28-ум, аниқтараш ҳамин вақт буд. Ва мардум, якчанд мардум баргаштанд аз сарҳад ва омаданд, чӣ кор карданд? Зиндагии худро идома доданд. Ва баъдан, баъди моҳи феврал, хато накунам, соли 1993 Сангак Сафаров худаш омад ба ноҳияи Панҷ омад ва чӣ кор кард? Мардумро ҷамъ кард ва ба мардум сулҳ кард соли 1993. Ва баъди соли 1993, баъди куштани Сангак Сафаров, соли 1993, хато накунам, моҳҳои март ё апрел он нафарро ба қатл расонданд. Ва дар ин байн Сайшо Шамолов, яке аз генералҳои машҳури Ҷумҳурии Тоҷикистон, чӣ кор кард? Омад дар ноҳияи Панҷ, сарбозои худро, яъне ҳамун армияи худро, хато накунам, КНБш мегуфтанд, КНБшникш мегуфтанд. Он нафар чӣ кор кард? Ноҳияи Панҷро ба иҳотаи худ гирифт ва якчанд, як ҷо яслиро гирифт, як ҷо хай фирмаро гирифт, хуллас, чандин минтақаҳоеро гирифт, ҳамунҷо сарбозои худро ҷо кард. Ва хато накунам, штаби калони ин мудофиаш мегӯянд, ба чиш мегӯянд, хуллас, ҳамин Сайшо Шамолов штаби калониш дар ноҳияи Қумсангин буд. Ва инҳо якчанд зулмҳоям карданд. Ва яке аз қумандонҳои маъруф ва шинохта бо номи Чолуфон мегуфтанд, Султони Чол, он нафарам дар ин ноҳияи Панҷ дахолат мекард. Ва чӣ кор карданд? Инҳо ҳаминҷа истоданд ва майда майда чӣ кор мекарданд? Ин ноҳияро ғорат кардан мегирифтанд ва мехӯрданд. Ва баъд аз мегзарем ба солҳои созишномаи сулҳ. То ҳамин замоне ки созишномаи сулҳе буд, то соли 96, 97, гарчанде ҷанг буд, нооромӣ буд дар минтақа, баъди созишномаи сулҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон мо хуб ёд дорем, ки фирмаҳои мо, колхозҳои мо, муассисаҳо ва совхози ноҳияи Панҷ, хато накунам, зиёда аз 200 ё 300 ҳазор чорвои хурд дошт. Ва фирмаҳое ки буданд, ва во чӣ доштанд? Ва во чандин говҳои шохдори калон доштанд ва чандин галаҳо буд, галаҳое ки асп, хуллас, бисёр буд. Зиндагии мардумам, гарчанде ки якчанд муддат қаҳтӣ шуд ва мардум камтар азобе кашиданд. Ва он совхози, колхозе мегуфтем, ва ӯ совхозу колхоз ҳама фаъолият мекард то солҳои 1997. Баъде ки созишномаи сулҳро бо мухолифин, яъне бо оппозитсияи худ, ин режими худкомаи Раҳмонов баст, ва баъд аз ин чӣ кор карданд? Майда майда ғорат карданд ва дар колхозҳо буд, совхозҳо буд, инҳо чӣ кор карданд? Майда майда тақсимот карданд ё фурӯхтанд. Ва дар маҳаллаҳои, дар ҳар як маҳалла бигем, дар ҳар як участкаву деҳа шипон мегуфтанд, ясли мегуфтанд, ӯ чизҳоро чӣ кор карданд? Фурӯхтанд. Ва боғҳо будану боғҳоро неста нобуд карданд ва идораҳои колхозу совхоз буданд ва гаражҳо, яъне истгоҳҳое, ки дар ҳамун мошинҳои колхозҳо совхозҳо буданд, ӯро чӣ кор кард ин режими худкома? Фурӯхт ва мардум тақсим кард. Ва фирмаҳое буданд, ки чандин ҳазор саршохӣ доштанд, ӯро ҳамара чӣ кор карданд? Нобуд карданд. Баъди ҷанг, вақте ки мо мегӯем, ки дар ҷанг харобӣ овард, на, дар ҷанг ягон харобӣ дар ин ноҳия нашуд ва дар ҷанг ягон харобие нашуд. Баъд аз ҷанг инҳо оҳиста оҳиста хароб кардан гирифтанд ва чандин корхонаву муассиса буд. Ҳатто дар ноҳияи Панҷ консервазавод буд, ки повидло мебаровард, чандин корҳое мекард, ӯро аз байн бурданд ва оҳанпора кардан он муассисае, ки тиёр мекард ба чизҳое, ки банкҳое, ки мақсад консерваҳо истеҳсол мекард. Ва чандин чизҳое буд, ки идораҳое, ки кинотеатрҳое буд ва бисёр чизҳое буд, ки ин режими худкома ҳамаро тақсим кард ва фурӯхт. Ва имрӯз чӣ кор карданд? Имрӯз омада, ҳатто ки омадан гиристунуро, ҳатто имрӯз як нафаре, ки аз худи минтақаи ноҳияи Панҷ ба ман дар алоқа баромад, ҳатто гиристуне, ки дар шаҳраки ноҳияи Панҷ аст, ҳатто ҳамун гиристуна чӣ кор кардааст? Як қисматша гирифтааст, қисмати ҳамуро дар ҳамун даруни гиристон вай як меҳмонхона ё ки як бӯстонсарое соз кардааст барои фаъолияти худ. Ва барои чӣ ки ман ин мавзӯъро мондам бо заминфурӯшҳо ва долияи Пешво? Ва бибинед, ки ҳар як ноҳияро худи режими худкомаи Раҳмонов чӣ кор мекунад? Мефармояд, ки шумо ба ман долия диҳед. Ҳар моҳ тақрибан ноҳияи Панҷ, то ҷое ки иттилоъ гирифтаем мо, ноҳияи Панҷ то 800 000 сомонӣ ё то 1 миллион сомонӣ ҳар моҳа долия ба худи Раҳмонов ва он нафарое, ки дар боломақом истодагианд, ба онҳо долия медиҳанд, яъне ки чутал, ба қавле ки кӯчагӣ бигӯем, чунки онҳо аз вазифа нараванд. Модоме ки вазифаро ки гирифтӣ, бояд долия бидиҳӣ. Ва имрӯз инҳо чӣ кор карданд? Дигар тамом шид, на идорамон, на колхозмон, на совхозмон. Ва имрӯз як кори дигара пеш гирифтанд, боз ҳамун заминфурӯшишон. Ҳозир ҳамин заминое, ки хоҷагии деҳқонӣ буданд дар ноҳия, вақте ки заминҳо солҳои 2008, 2009, хато накунам, ин заминҳоро овардан, қарздор карданд. Ба ҳар як гектари замин 1000 то 2000 доллара инҳо қарздор карданд. Баъд тасмим гирифтанд, ки заминҳоро ба мардум бидем. Ба заминҳоро тақсим карданд ва ҳар як гектар, нафаре ки 1 гектар замин мегирифт, ӯ нафар чӣ кор мекард? Аз 1000 то 2000 доллара чӣ кор мекард? Қарздор мешуд. Ва ӯ нафар дар байни 5 сол пахта мешунуд, чӣ чизе мешунуд, мерафт, дар завод медод. Дар байни 5 сол 20%, 20% ҳамун қарза чӣ кор мекард? Аз ҳисоби пахтааш ҳукумати Раҳмонов меқапид. Яъне ки ҳамун 1000 доллар ё ки 2000 долларе, ки дар 1 гектар замин қарздор шуда буд собиқ, яъне ё чӣ кор кардан? Ҳамун масрафҳое, ки пеш вақт кардан, колхозӣ ки буданд, пеш вақт масрафҳое кардан, ҳамун раисои колхоз буданд ё ки бригади ҳамун замино буданд, ҳамо қарздор карданд. Баъд дигар чӣ кор карданд? Маҷбур шуданд ба сари мардум инро бор кунанд. Ва хуллас, мардум ба як азобу машаққат ин андозҳои гарона чӣ кор карданд? Овардан, доданд ба ин режими худкомаи Раҳмонов. Ва имрӯз тасмим гирифтанд, ки ҳар як нафаре, ки замини хоҷагии деҳқонӣ дорад ва дигар замин ки намонд, онҳо дигар заминҳое, ки резервӣ мегуфтанд, ба як қавле ки заминҳое, ки ҷудогона барои як чӣ, онҳоро дигар ҳамаро фурӯхтанд, тамом карданд. Ва имрӯз чӣ кор мекунанд? Ва имрӯз тасмим гирифтанд, ки инҳо ба мардум чӣ кор кунанд? Як коре ҳам бикунанд. Ва нафарое, ки ҳастанд, ки заминҳои хоҷагии деҳқонӣ доранд, Ба он нафарҳо иҷозат доданд, ки шумо чӣ кор кунед, шумо агар ки пул дошта бошед, биёед, мо аз ҳамон заминҳое ки фермерӣ доред, тақрибан 10 сотиха ё ки 5 сотиха, барои хона кардани шумо мо иҷозат медиҳем ва барои иҷозат додани шумо барои мо аз 25 то 30 ҳазор сомонӣ лозим аст, ки шумо бояд ҳамчун чӯтал ё ки ба қавле ки доля бидед ба мо, ки мо шуморо иҷозат бидем, ки дар заминҳои фермериятон ё ки дар заминҳои хоҷагии деҳқониятонро шумо чӣ кор кунед, хона рост кунед. Ва манзури ман аз ин чӣ буд? Ки манзури ман аз ин гуфтаҳо буд, ки режими худкомаи Раҳмонов имрӯз омадааст, ба ҷайби мардум чӣ кор карда истодааст? Дастдарозӣ кардааст. Ва бибинед, ки баъзан ҳолатҳое мешавад, ки мо ин режими Раҳмонова мегӯем, ки шумо заминфурӯш ҳастед ё хоин ҳастед, ва баъзе нафарҳое мебаранд, мегӯянд, ки ту далел дорӣ ё ки куҷои замин афрӯхтааст. Бигузор, мо намегӯем, ки режими Раҳмонов ба Хитойё ва дигар кишварҳо замини Тоҷикистон афрӯхтааст. Замини Тоҷикистона ба худи мо, шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон, фурӯхтааст. Бибинед, ҳар як ҳамватане ҳаст, ки ман ёд надорам, аз солҳои 2000-ум исе тақрибан ман ёд надорам, ки нафарое ки замин мегиранд, замини бепул гӯё ки аз ҷониби ҳукумат дода бошанд. Масалан, нафарое ки серфарзанд аст, аз се чор нафар зиёд доранд, он нафарҳо ариза пешниҳод мекунанд ва заминшонро медиҳанд. Ва барои замин гирифтан маҷбур мешавад, ки аз чанд ҳазор сомонӣ ё ки доллар пешпардохт кунӣ ва барои шумо онҳо замин бидиҳанд. Ва то имрӯза мо надидем, ки ягон нафар замини бепул гирифта бошад. Ва ҳаминам як хиёнате аст, ки ҳар як нафар ҳақ дорад, ки ҳар як нафари фарди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳақ дорад, ки замини назди ҳавлигӣ дошта бошад. Ва имрӯз режими худкомаи Раҳмонов ҳамун замине ки ҳалолӣ ва ҳаққи худмон аст, чӣ кор мекунад? Ҳаминро барои мову шумо мефурӯшад ва бояд ӯ заминро барои мо бепул чӣ кор кунад? Бидиҳад, мисле ки дар замони Шӯравӣ медоданд. Ва пештар агар нафарое ки дар деҳот зиндагӣ бикунед, заминҳои президентӣ мегуфтанд, заминҳои президентида хона рост кардан намешуд ва иҷозат ҳам набуд. Тӯли даҳҳо сол зиёд аст, тақрибан аз соли 2000-ум ин ҷониб додагӣ, аллакай 20 сол мешавад, заминҳо дар дасти мардум аст, аммо иҷозат намедиҳанд ба онҳо, ки шумо хона рост кунед. Ва нафарҳое ҳастанд, ки аз ин корҳоам мефарманд, шу кумитаи замин мефармад, ки марҳамат, барои мо якчанд сум диҳед, яъне доля бидиҳед, ва мо чӣ кор мекунем? Ва мо шуморо иҷозат медиҳем, ки шумо дар ин заминҳои президентӣ хона рост кунед. Ва ин буд яке аз сабабҳои режим, ки то имрӯз мардума ғорат карда истааст. Ва аммо мутаассифона мардум хомӯш ва хаф ҳастанд. Ва боқӣ дар амони Худо бошед. Суҳбата бениҳоят тӯлонӣ кардам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту.